اینا دوستان عزیز السلام علیکم. اینا در اینجا اوچم پاسپورت گرفته اینا پاسپورت اینا Российская Федерация. چی جو کشیده؟ چرا قطعی نمیریم یا اونجا هر بار ما دور میگریزیم. چرا گرازان سلام میکنم تبریک میکنیم. رحمت. دوچان در روزای نماز استفادهش برای پنسیون شروع بگیریم. انشالله خوب که پنسیش رو بگیریم بکن. توی جرا آمدیم انشالله. صحت سلامت. خدا طرفم ناز کنه که. گو معذرت نصیب کنه بو که موندو ده. نصیب. متاسف. Ризочка, да? Когда табрикшки. Ина. Ина был. Вот, на. Ина стоит букет. Ина был синим букет. Махадам кадам. Ай конфет. Сердечко. Ина. Вот. Ина достония Азиз. Ози подаркора. Нишон мета букет. Айджой корош. Вот. Идет сертификат. Идет открытка. Ина достония Азиз. Да. Ну давайте. Вот. Вот ножницы. Это что? Дорви, мам. Открывай, мам. А это чей подарок? Это мой. Открывай. А это что такое? Что это? О, что это? Ассаламу алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки тансиҳати хонавод ҳастен. Салом, достони азиз. Дӯстони азиз, рамазони ҳаматон муборак шавад. Худованди карим дар ин моҳи шарифи рамазон дуо ва рӯзаҳои ҳамаи мо шуморо ба даргоҳаш қабул кунад. Ногуфта намонад ки бо дирӯз рӯзи зодрӯзи мабдак ҳозиро қаснимат намекунам, симат накардам. имрӯз омадам ки ҳамин галаком камтарак чишидагиян пажмурда шидан. гуфтам бияк сурат бигирем, сабина гуфтам бияк сурат бигирем, симат кунем. ин нигоҳ букети хушрӯра, нигоҳ букети фасони хушрӯи рамада ба чапон падарка кардан. дина омадагӣ будам барои табрикам. сабина ҷон имеро нишон ки Ира макадам. Букет ай конфет. Решка букети хушрӯи духтараки макадай сердечка. раҳмати кардем духтарҷони ман, худо баракат биёрид. ин букети хушрӯи дигарро нигоҳ кунед. букети фасони хушрӯи далои сархосафед дорад. ира ҷои корам карда родителом, падару модари ҳамаи кӯдако. дар нуштабо чӣ доштакан сабрин? Сертификат. Молодец, сертификаташ. Вот сертификат. 2000 дорад дар нушта. Инам дари достони азиз. Бо ма подарка кадам очам да ами кошелек. Вот. Кошелек кадай ки ба умеди ки дарунаш доим чӣ боша? Пул боша. Фри пул боша. Раҳмат сабина ҷон. Инами сумкачара очам да акам кати занаш подарка кадан. Ахтоаҷон кати ариша кадаира. Ина как раз ранги комплект вори. Швайма и глаз да ваза бмо. Давай за мной ничего не готовить, мешает.
сумка ра бинед қас цвета мехтамай намедоним қати ангаш ё маслиҳат кунанд чи сумкача гирифтая Сабрина бу по цвете ми хе кашило гирифтая хеле уже шо а и коробкада чи боша И коробкада дига акам акай комрону подарка кадай ҳар хел посудо салатница ина бад бакалон инамтари тарелкачо ҳар хел худованди карим баракат биёрад фарзандом инам хеле ба табрик кӯчашон омадам гарчанде ки ман худам кор дада будам дирӯз рӯзи зуда кор кардам лекин омадам ки Сабрина ҳамаи чиро тайёр кадай салат кадай чанд хел овқот кадай ҳамаро тайёр кадай баъд бегаи бу бачаҳом омадан табрик да бисёр ҳаминадорам худованди карим баракат шумтар инам хо дӯстони азиз Сабринани рӯзадорай ай кор меоя ай мактаб меоя шавпар ман худам меоям ай кор шавпар одамои рӯзадор наметавонем бисёр снимат када чӣ гуфтанем баъд бисёр саволҳо шидагиян комментариҳо да ки мисол мегӯянд апаҷон корои учатон чӣ шид корои хоҳартон чӣ шид гуфта мепурсанд корои учам чӣ шидак шукронаи аллоҳ учам паспортша гирифтак заявление нависондем паспортда ой пенсияда озиз чи пенсиони фонди Тоҷикистон ай пенсиони фонди Россия запрос равон кардагиянд дар уҷа маҳкам мекунанд пенсия шава баъд документҳоша эс равон мекунанд насиб боша ҳамаи течени 3 моҳ ҳамаш тайёр меша баъд пенсияи Россияро мегирад худо хоҳад иншаллоҳ ки инами хел хоҳарам боша документоша дар вид на жительство споридак иншаллоҳ ки худо хоҳад 4 моҳ пас тайёр мешавад документҳои хоҳари ман якум бор дар дара чӣ кардан қабул кардан моро қатъиёчам хай 1-2 бор гардондагӣ будам лекин ай хоҳар мадарро қабул кардан барои ки хоҳар можа ҳамаи чиёш тайёр буд хай мо гуфтагӣ шудем пеша ки чӣ хел мешава мисол чӣ кор кардан дар корай кадом документҳоро овардан дар корай инами хел дӯстони азиз имрӯза навори мо меқа мешавад ҳозир бо хиста айпай бо чӣ шидан дар корай мисол авсарӣ баъд мисол хуфтана бихондан дар корай намозаро хондан дар корай боз як бори дигар рамазони ҳаматон моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак шавад дар хонадони ҳаматон хушиҳо бошад доим хасандиҳо бошад дар ҳар ҷое ки бошед аллоҳ нигаҳбонтон бошад худованди карим рӯзаву намозу дуоҳову тасбиҳҳои моро ба даргоҳаш қабул фармояд худованди карим моҳи шарифи рамазон дар хонадони ҳаматон баракат биёрад доим хушиву хасандиҳо бошад боқӣ дар амони худои таоло бошед хайр дӯстони азиз